дарси гузаштада шумо дидем ки мо чӣ хел ҳамроҳи телефон таргет сар додем. Яъне инстаграмро дар телефон кушодем ва фейсбук регистратсия кардему, пайваст кардем ва баъдан рекламаро сар додем через худи телефон. имрӯз бо нафаре ки компютер қадри возможност доранд, барои ҳамоно тариқи компютер камтар профессионалитар, камтар фазои кушодтара нишон метавом сар додани таргет через системаи Ads Manager. Фарқ надорад ноутбук аст, макбук аст, браузершон як хел кор мекунад. браузери Google Chrome ё ин ки дигар браузерҳоро агар компютери шумо дошта бошад, метавонед ки дар ҳамоно дуромада кор кунед. Ба браузер медроем ва дар поист менависем facebook.com ва медароем логин паролтонро мезанем, яъне ҳамон логин пароле ки шумо пештар сохтен фейсбуктона. Логин пароли фейсбуктона дар инҷа менависен, яъне ҳамон логин пароле ки мо дар телефонмон дарси гузаштада фейсбук сохтем, фейсбук регистратсия кардем. Логин пароли фейсбукона менависем. Дар якумш аввал номери телефон буд, паролша менависем. Ва баъде ки нависондем, вход пахш мекунем. Тамом фейсбуки мо медарояд. Хуб, барои эҳтиёт сохранид пахш мекунем. ва ин аст фейсбуке ки мо нав кушодагӣ ҳастем, ҳоли ягон кас дар инҷа ягон коркардагӣ нест. Танҳо якумин маротиба аст ки мо ба компютер дар омадем ва дар инҷа мехоҳем ки фаъолият кунем. Инҷа мода лозиме ки якта страница созем. Страница барои пайваст кардани Instagram ба Facebook. Facebook да Instagram просто так пайваст кардан намешавад вақте ки шумо ба компютер мехоҳем ки мудрину реклама сар диҳем. Ба ҳамин хотир барои сохтани страница дар ини тараф камтар болотар мебарем ва страници аст, страници медроем. Дар боло саздад новую страницу медроем ва дар инҷа дар тарафи дасти чап бояд номи ҳамин страницамонро мо бинависем. Мисол менависем rec ёки Sirojin Rec ёки ads-ам илова мекунем, яъне ки Sirojin Rec and Ads. Ва категорияша ягон категория интихоб мекунем. магазин оптове торговлиро интихоб мекунем, барои ки дигар категориёша ман ростикаб наёфтам. Биография не обязательно аст, барои ки мо просто барои кормон истифода мебарем ку. Баъдан саздад страницу пахш мекунем. ва инҷа баъзан чизҳо аз шумо мепурсад, ё дар корам нестад, дале пахш мекунем, дале пахш мекунем, бо пропустит мекунем, дале пахш мекунем, гатова мекунем. Тамом страницамона сохтем. ва дар инҷа бошад аз шумо баъзан чизҳо мепурсад ки настройка кунед, лекин ба фикрам ки лозим нестай. Настройка медроем ва дар ин тараф болотар бурдан мегирем. Связанный аккаунти медроем ва дар инҷа Instagram ҳаст, Instagram медроем ва дар инҷа подключить аккаунт пахш мекунем, подключить пахш мекунем ва продолжить пахш мекунем. Подключить на другой аккаунт пахш мекунем. ва инҷа логин пароли Instagramтона мезанед. Логин паролтон ҳеҷ вақт аз ёдтон набаред. ва баъде ки логин паролтонро нависондед, вайти пахш мекунем. Сохранить дания пахш мекунем. ин тараф дам хоҳем сохранить мекунем. Вайти как санҷишоб пахш мекунем. Пахш мекунем продолжить. ва дар WhatsApp мо код мерад, кода гирифта дар инҷа менависем 450792. яъне ҳамон WhatsApp ки ба ҳамин рақами телефоне ки Facebook шудем пайваста, дар ҳамон WhatsApp меояд аз номи Facebook. ҳамон WhatsApp медорен, последний кодтона мебинед ки чанд аст, дар инҷа менависен. Тамом. Интер пахш мекунем, баъдан готова пахш мекунем ва обновид меша, яъне Instagram мо дар инҷа пайваст меша. Тамом. Дар ин боло пахш мекунем иконкаи Facebook да, чтобы ки главни страница рава. ва дар инҷа Ads Manager аст дар тарафи чап, ҳамин да медароем. ин системаи рекламаи Meta аст, яъне Meta ки соҳиби ҳам WhatsApp аст, ҳам Instagram аст, ҳам Facebook. хуб, медароем мо як аккаунти холиро дар инҷа дорем. Якум бор ки дар омадем, инҷа принимаю мекунем, готова мекунем. ҳар коре ки мо дар аккаунтмон кардагӣ будем, дар дарси гузашта, масалан карта добавид карда будем, аудитория сохта будем, ҳамаш дар инҷа таъсир дорад. яъне агар шумо пештар ба телефон дар омадагӣ бошен, карта добавид кардагӣ бошен, ҳозир зарур нест ки мо дар инҷа боз як бори дигар карта добавид кунем. лекин ба ҳар ҳол агар ки шумо якумин маротиба ба компютер дар омада бошен, ман як бор барои шумо мефаҳмонам ки чӣ хел карта пур мекунем. мишкара тарафи чап мебарем, ана ин панелда вақте ки рушда омадем кушода мешад. дар инҷа выставление счетов и платежи медароем. дар инҷа ки мо картамонро пайваст кардагӣ ҳастем, аллакай дар инҷа ҳаст ва баланси мо 0 аст. хуб, лозим нест дигар карта добавид кунем, лекин агар ки боз добавид кардани бошен, добавид способ оплаты гуфтани кнопкаро дар ҳаминҷа меёбед ва даниёи картатонро менависену добавидш мекунед. Тамом. назад мебироем
ва аз паси дигар коро мешавем. акнун навбати рекламаро сар додан шид. Яъне мо бояд кампания созем, баъдан группа, баъдан объявление. Ин ҳамаш автоматик пай дар пай мешавад. хуб барои якум бор реклама сар додан пахш мекунем саздад. Саздад ки кардем дар ҷои цела интихоб мекунем. Мисол дар Instagram кам буд чизош, толка посещение профилу SMS буд. Инҷа да бошад камтар бисотар аст. аз ҳама чизе ки мода бисотар лозим аст, и вовлечен аст, ба хотире ки мо мехоҳем мода бисотар нависан харид кунанд. боз ҳаст сайраш ки узнаваемс мемонен. Узнаваемс чӣ хеле дар и параш нависондагӣ аст. яъне одамо бисотар ами видеоро мебинану посещение профил мекунанд, ё ин ки тамоман ягон кор намекунанд, просмотри бисёр мегирад, не ки ҳеҷ кас наменависад. Дуввумаш бошад трафик. ин да бошад аллакай медароянд даруни Instagramтон ва вовлечен аст, аллакай медарояну шумо да менависанд. И дигарош бошад метавонед самостоятельно омӯзоед, ба ҳамдигар монанданд ва бисёртар мураккабтаранд инош. Вовлеченас именно чизе ки барои мо дар кор аст, яъне мо мехоҳем ки реклама кунем ва барои мо клиентҳо бинависанд. Интихоб мекунем вовлеченас, продолжить пахш мекунем. дар дуюмаш мемонед, агар ки дар якум бошад, яъне компания с целью вовлеченас создания вручную, продолжить пахш мекунем. дар боло барои номашо фаҳмидан дар инҷа менависем номашо. мисол менависем проектор, штобе ки перепутат нашавад, барои ки мо якчанда компания либо ғайри аз ин месозем ку барои дигар борҳо. тамом аз инҷа ягон чиз намерасем ва дар поён дале пахш мекунем. дар инҷарам бошад кур мекунем ва менависем проектор аудитория, штобе ки мода халал нарасонад. ва дар инҷа бошад метавонед ки инаи якумгиша бигирен, яъне ки дар фейсбуктон метавонанд бинависанд ва инҷа бошад метавонанд ки дар Instagram бинависанд. шумо WhatsApp-тона подключат кардантон дар кор, подключид аккаунт пахш мекунед ва дар инҷа код странатона менависен. вақте ки поиск медрӯед 992 мезанед, Таҷикистон меброра интихоб мекунед ва дар инҷа номери телефоне ки WhatsApp бизнес дорен, ҳамуро дар инҷа подключат мекунед. баъде ки нависондем дале пахш мекунем ва дар WhatsApp бизнеси мо код меравад, ҳамун кода аз телефон дида дар инҷа мезанем ва и подключат мешавад. дарини WhatsApp бизнесон медоред, аз Facebook код омадагӣ аст, ҳамуро дар инҷа менависед. ин омада омад 19689 ва баъде ки нависондем подтвердит пахш мекунем. тамом WhatsApp-и мо дар инҷа подключат шуд ва дар ҳамин галочка мемонем. метавонем ки Instagram-а галочкаша бигирем, яъне мо намехоҳем ки дар Instagram бинависанд. если чо агар шумо бихоҳед метавонед бимонед, дар Facebook-тонам нависта мешавад, дар Instagram-тонам нависта мешавад, дар WhatsApp-тонам нависта мешавад. кадомашда ки галочка бошад ҳамуда нависта мешавад. ҳозир ман толка WhatsApp да мондагем, ба хотире ки мо оли як дарси оянда да мефаҳмонем чӣ ба WhatsApp бизнеса мо ин қадар контакт ҷамъ мекунем, чӣ ба клиентҳоро мо маҷбур мекунем ки дар WhatsApp бизнеси мо бинависанд. хуб тамом мо WhatsApp-ро интихоб мекунем ва болотар меравем. дар инҷа буҷет аст, дневно, яъне ҳаррӯза буҷети мо $5 аст, ё ин ки шумо метавонед аз $3 сар кунед, барое ки шумо нав саркардагӣ ҳастед ва дата началаша инҷа худтон мемонед, инҷа интихоб мекунед ва аз рӯи календар интихоб мекунед. мисол 29 данаю 30 ноҳумагӣ 2025, ё ин ки пахш мекунед, аз инҷа гузаронда мешавад, ё ки ҳамин хел шумо метавонед ки гузаронед. хуб ман 29 да мемонам ва инҷа соат аст. соаташ аллакай ба соати Тоҷикистон аст. барое ки мо дар дарси гузашта дар вақти таргети телефон қад сар доданда 05 яъне Ташкент Азия интихоб кардагӣ будем, ба ҳамин хотир соати мо тоҷикӣ шуд, яъне ба соати Тоҷикистон мувофиқат мекунад. ба ҳамин хотир агар хоҳем ки шумо соати 8 сар доданӣ бошед, 8 инашдан пахш мекунед, 00 мекунед, яъне ки дар соати 8:00 рекламаи шумо сар мешавад. боз болотар мебарем ва дар инҷа дорем мо рӯи местоположение мебарем, паража редактировать меброяд, редактировать да пахш мекунем. инҷа да камтар боз чизҳои навтар пайдо мешавад. болотар мебарем, дар инҷа переключить на исходни настройки аудиторию пахш мекунем. дар инҷа использовать исходную аудиторию пахш мекунем, яъне версияи пешниашда бармегардад. яъне искусственный интеллект аз тани шумо наметавонад ки настройка кунад, худтон ручной настройка мекунед. хуб боло да мебарем. дар инҷа возраст, бори шуморо аз чанд сола то чанд солара мехарад, дарси гузашта да гуфтем. интихоб мекунем дар инҷа аз 18, масалан мо проектор мефурӯшем, проектор то 50 солара дар кор аз 18 то 50 солара бисёр вақт мехаранд. ва пол медароем,
полда фарқ надорад. Агар ки бори шумо барои марду занҳо бошад, инҷа все мемонед. Агар ки именно барои занҳо бошад, толка женщины да мемонед ки ҳамн рекламаро фақат занҳо да нишон диҳад, марду да не, барои ин ки пули шумо беҳуда насӯзад. Точни одамо да бисёртар нишон диҳад. Все да мемонем, ба хотире ки ман проектор мефурӯшам, ҳамада дар кора. Ва поёнтар мерем, языки. Языки да интихоб мекунем. Инҷа таҷикский язык. По-любому вақте ки Тоҷикистон да мефурӯшем, таҷикский язык интихоб мекунем, барои ки тоҷикзабонон мода бинависанд. Агар хоҳем дар палинтина русскиам менависем. Мисол русскишам илова мекунем. Якчанд та забона ҳамзамон поиск карда илова карда мешавад. На русскиам агар пахш кунем, инҷа илова мешавад. Некиёзи мада дар кор нест. Ва боз поёнтар мерем. Инҷа да рӯи ана ин да мишака мебарем. Меса размешини Advantage Plus ва редактировать пахш мекунем, болотар мебарем. Вибор мес размешини вручную интихоб мекунем ва инҷа мебарем. Мо инҷа да интихоб мекунем ки ҳамин рекламаи моро дар куҷоҳо нишон диҳад. Мо да лозим нест дар Messenger, лозим нест дар Audience Network. Мо да фақат лозиме ки дар Instagram ё Facebook, агар Facebook ҳам хоҳед мемонед. Дар Facebook ҳам баъзан нафарҳое ҳастанд ки бори шумо лозимаишон. Ин ихтиёрӣ аст. Хубии Facebook дар ин аст ки дар он ҷо бисёр одамои ба фарҳанг шидагӣ ҳастанд, бисёр одамои баақлтар, бисёр одамои калонтар дар он ҷо истодагӣ ҳастанд, барои ки ҷо бисёртар группаҳо да навису ҳамун ахборот ҳамхали шудааст. Бисёр калонсоло мехонанд ин чиза. Агар ки бори шумо барои калонсоло ҳам бошад, метавонед Facebook да нишон диҳед. Агар ки не, галочкаша мегиред. Толка Instagram меистад ва боло мебарен ва мехонен кадомуша ки галочка мемонен дар ҳамон ҷо нишон метиҳад. Ман фикр мекунам по умалчини ҳамин дуруст аста. Ягонча изменит кардан лозим нест. Хуб, гашта боло мерем. Дар инҷа мо дорем адрес. Дар инҷа поиск местоположение анакнун ҷое ҳаст ки мо метавонем ҳар як минтақаро вибр кунем. Мисол дар инҷа мо наметавонем Тоҷикистон вибр кунем, ба хотире ки мо дарси гузашта да гуфтем, агар Тоҷикистон вибр кунем, полни ҳамин Тоҷикистон да нишон метиҳад ки шояд аз тамоми Тоҷикистон борои моро нахаранд. Шояд борои моро клиентҳое ҳастанд ки аз Душанбе бихаранд, шояд аз Душанбе Хуҷанд бихаранд. Ба ҳамин хотир клиентотон бисёр омӯхтаантон дар кор ва дар инҷа именно ҳамун шаҳрҳоро навистанатон дар кор. Ман менависам аввалин дараҷа Душанбе, барои ки ман Душанбеда ҳастам ва борои ман дар Душанбе фурӯш мешавад магазинам. Хуб, Душанбе интихоб мекунем. Боз Хуҷанда мефурӯшем, барои ки Хуҷандам мехаранд. Хуҷанд суғд режим интихоб мекунем. Агар хоҳем Кургантюберам интихоб мекунем. Кургантюбе. Аллакай на поён да биромад Кургантюбе, Хатлон регион, Таҷикистон. Кургантюберам интихоб мекунем ва ҳамин хеле чанд та шаҳре ки хостен интихоб кардан мегирен. Ва дар инҷа дорад боз километр, ин инҷоро аҳамият дода бошен. Як кнопка стрелкаи сиёҳ аст, ҳамида пахш мекунен ва километрша кам зиёд мекунен. Яъне дар ҳудуди ҳамун кишвар, дар ҳамун шаҳр чанд километрда нишон мета. Мисол ин харита поён да дорад. Аллакай вақте ки мо Душанбера 40 километр гузоштагӣ ҳастем, маълум аст ки аз Душанбе биромада то ёвонора рафтагӣ аст. Ина мо лозиме ки камтар кунем. Худтон мебинед ки кам мекунед чанд кам мешавад. Мисол наздикои Ҳисор шуд, аллакай дуруст аст. Ва дуюмаш Кургантюбедам ҳамин 40 километр дем, камтараш мекунем 26 километр. Ва суғдам ҳамин хел километрша ё кам ё зиёд мекунем вақте ки мебинем ки ҷои зиёда нишон додааст ё камда. Хуб, бо болотар мебарем. Инҷа да инира мегирем, чӯбаки лозим нест аст, ин птичка ва болотар мебарем. Инҷоро мо гуфтем. Дар инҷа аз ҳама чизи муҳим интереси буд дар онҷа, дар инҷа номаш камтар дигар аст. Детальный таргет ки ҳамун чиз аст. Дар инҷа мо метавонем интересиҳои мардума нависем. Мисол мо проектор мефурӯшем, дар проектор чӣ чизора интересоват мекунанд? Проектори ва боз интихоб мекунем домашний кинотеатр, бо инҷа да подсказкаҳо поёнашда мебирояд. Ҳамин хел интересҳоро интихоб карда илова мекунем. Мисол одамое ки онлайн покупка кардан мехоҳанд, образовательный центр доранд, инҷа да мо илова мекунем проектор барои образовательный центрҳо. Сфераи образованиеда пахш мекунем ва интихоб мекунем. Боз ягон интереси дигар аз мо Smart TV аст ва Smart TV пахш мекунем. 4K, Android TV ва дигар чизое ки мувофиқат мекунад, ҳамонро интихоб мекунем. Ҳамаша интихоб накунед, барое ки ҳамашда вақте ки нишон дод вале клиенти шумо набошад, зарар мекунед. Хуб, инҷара шумо бояд ба диққат як бори дигар ҳамин видеоро тамошо кунед, ду-се бор, баъдан маъноша фаҳмед, шутобе ки профессионала настройка карdatонед. Ҳамон қадар дар бораи клиентатон бисёр бидонед, ҳамон қадар дар инҷа инструмента хушур настройка карда метавонед ва ҳамон қадар фоида мегирен. Ва ҳамон қадар одамои точнитар шумо да менависанд ва продуктатонро мехаранд. Хуб, баъди инора навистан, дале пахш мекунем.
ва дар ин ҷо уже инстаграми моро интихоб кардагиаст, яъне ки мо пайваст кардем ки инстаграмон уже нишон метад. Создать рекламу да пахш мекунем поёнда, использовать существующую публикацию пахш мекунем ва поёнтар меравем, рекламный креатив да вибрат публикацию пахш мекунем. дар ин ҷо Facebook неу Instagram болода пахш мекунем ва ҳама публикатсие ки дар Instagram шумо ҳастай, хоҳ сурат хоҳ видео дар ин ҷо ҳаст, мебурора ҳамуро интихоб мекунем ва продолжить пахш мекунем. дар боло бошад номи ҳамина менависем, масалан боз проектори квадрат, яъне ки барои фаҳмиш хитонеро клиент намебинад, просто барои фарқ кардантон як гала иҷод агар ки реклама сардем байни ҳамдигариш бояд шумо фарқ кунед ки кадомаш реклама чи аст. Хуб мо нав аккаунта ки кушодаги ҳастем, дар ин ҷо моро гуфтаги аст ки добавить номер телефона кун, яъне рекламный аккаунти сохтагимона бояд мо подтвердит кунем. Добавить номер телефон пахш мекунем ва коди давлатмонро интихоб мекунем. хуб боло мебарем. дар ин ҷо пайдо мекунем Тоҷикистони худмона TG ва дар ин ҷо бошад менависем номери телефон ва дале пахш мекунем. ин ҷо яънеро бода галочка мемонем, дале пахш мекунем ва дар ин ҷо интихоб мекунем ки SMS хати равон кунад ё ки WhatsApp хати равон кунад хубтар аст. WhatsApp дале пахш мекунем ва отправить SMS пахш мекунем. дар WhatsApp мо ки бизнес аст, код мебиёяд, аз Facebook меояд, ҳамона дар ин ҷо дида менависем 58 49 26 ва отправить пахш мекунем. Готово. Уже WhatsApp мо дар ин ҷо пайваст шуд ва ина ружда мебарем X мекунем, опубликовать мекунем. Тамом рекламаи мо запустид мешавад ва рекламаи мо иҷода галочка менависем, сохранить мекунем. тамом рекламаи мо проверка меравад ва сар мешавад, дар мардум нишон метиҳад. Вақте ки рекламаи шумо планаш буд шудеса, лекин ҳолиам рафтеса, пул хӯрдеса, шумо метавонед ҳаминҷа дароин, имина ҳаминҷа ва инҷада бахши компания дароин ва инҷада ҳамина хомӯш кунед. ҳамин реклама полни хомӯш мешавад, дигар запустит намешавад то вақте ки ҳамира дубора гирон накунед. Хуб дӯстон, ҳама ин аст профессионални таргет сар додан дар Instagram ва Facebook. метавонем ки бисёртар омӯзем, бисёртар аз YouTube омӯзем. Ман бо як дарси дигар барои оне ки шумо тамоми соҳаҳое ки мо омӯзондем бисёртар профессионалнитар аз куҷо омӯхта метавонед, чӣ омӯхта метавонед, як дарси алоҳида карда шумо да мепартом, ҳатман тамошо кунед. Таргет хеле соҳаи калон аст ки ба як видеои ман шумо наметавонед ки ҳамаша бифаҳмед. шумо дар видеои ман просто метавонед ки тамошо кунед, омӯзед чӣ хел таргета ба телефон ва компютер обычно сар метиҳанд ва чӣ настройкаҳо дорад, чӣ параметро дорад. ҳама ин баъзааша шумо аллакай омӯхтед. акнун лайфхаку дигар секретоша шумо метавонед ки самостоятельно омӯзед. дар YouTube поиск кунед как запустить таргет дар соли 2025 ва шумо да мебирояд бисёр видеоҳо, бисёр чизое ки сифатҳои хуб доранд, хушрӯдтар ба забони русӣ ё ки англисӣ мефаҳмонанд. ба ҳамин хотир таргет соҳаи мураккаб ки ҳастай, ба як видео, ду видео намеша омӯхта. яъне профессионала, яъне ки тамоми лайфхакошqa дар назар дорам. итак метавонед ба ҳамин видеои тамошо кардагитон омӯхта таргетона сар тиҳед.